бо ба истифода додани майдончаҳои варзишӣ ва дар умум беҳтар шудани инфраструктураи варзишӣ, ҷалби мураббиёни соҳибтаҷриба, давоми чанд соли охир теъдоди дастаҳои тамрини футбол байни кӯдакону наврасон зиёд шуда, мусобиқоти сатҳи гуногун байни кӯдакону наврасон гузаронда мешаванд. бахшида ба Иди Наврӯз бо ибтикори Мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзишӣ, мусобиқаи навбатӣ байни кӯдакони соли таваллудашон 2006-2007 баргузор гардид. дар ин мусобиқа 12 дастаи беҳтарини шаҳри Душанбе ва минтақаҳои назди шаҳрӣ ширкат варзиданд. дар маросими тантанавии супоридани ҷоизаҳо масъулини баргузории мусобиқа, ҳайҳати дастаҳо ва волидони варзишгарон иштирок доштанд. ҳар яке аз ин наврасон дар гурӯҳҳои тамрини футбол бо шавқи беандоза машқ мекунад ва шомил гаштан ба ҳайати даста ба бар кардани либоси dastavию иштирок дар бозиҳо барояш ифтихор аст. мусобиқа дар ду сину сол роҳандозӣ шуда, ҷоизадорон муайян гардиданд. дар байни наврасони соли 2006 ҷои сеюм насиби дастаи Зидан гардида, ҷои дуввумро дастаи Фароз ишғол кард. ҷои аввалро бошад наврасони дастаи Динамо касб карданд. барои баъзе аз наврасон ин медалҳои аввалинашон мебошанд ва онҳо орзу доранд ки дар оянда қуллаҳои баландтарини футболро фатҳ намоянд. дар байни футболбозони соли таваллудашон 2007 ҷои сеюмро футболбозони навраси Мактаби маҳорати олии варзишӣ ва ҷои дуввумро дастаи Зидан ишғол карданд. беҳтарин даста дар ин сину сол дастаи ФК Сити эҳтироф шуд. ба ҳамаи ҷоизадорон ифтихорнома ва медалҳои мусобиқа ва ба дастаи ФК Сити ҷоми мусобиқа тақдим гардид. мо дастаи ФК Сити дар ин мусобиқа иштирок кардем ва дар ин мусобиқа ҷои аввалро касб кардем ва мо мехоҳем ин хел мусобиқаҳо зиёдтар шаванд ва барои мусобиқаҳои дигар тайёрӣ мебинем. ба қавли мураббиён баргузории чунин мусобиқаҳо имкон медиҳад ки наврасон таҷрибаи мусобиқавӣ касб намоянду мураббиён бошад паҳлӯҳои мусбату манфии бозии дастаҳоро муайян созанд. ман ҳамчун мураббӣ аз шогирдони худ хеле розӣ ҳастам ки мо тавонистем дар муддати кӯтоҳ дар ин мусобиқа ҷои якумро ишғол кунем ва хай бо дар бозиҳо дидем ки ҳаст хатогие ки мисол мегирем мо дар оянда боз дар машқу тамринҳо кор мекунем, хатогиҳоро ислоҳ мекунем ки бо дар оянда бо дар мусобиқаҳои калони дигар иштирок карда боз ҷойҳои намоёнро ишғол кунем. ҳамчунин дар рафти маросими ҷоизасупорӣ ҷоизаҳои махсус барои беҳтарин дарвозабон, ҳимоятгар, нимҳимоятгар ва ҳамловар тақдим гардиданд. масъулини баргузории мусобиқа иброз медоранд ки ин мусобиқа имкон дод ки беҳтарин бозингарони дастаҳо муайян гарданд ва аз ҳисоби беҳтаринҳо дар оянда метавон дастаҳои мукаммали шаҳрӣ ташкил кард. По итогам этих соревнований мы укомплектовали нашу сборную 2006 года, 2007 года лучшими игроками. Поэтому те тренера, которые будут ответственны за выставление эту команду, еще раз увидели уровень мастерства этих ребят. имрӯз ин футболбозони наврас барои дастаҳояшон либосҳои дастаҳои машҳури ҷаҳонро интихоб кардаанд ва кӯшиш доранд ки мисоли бозингарони номии ҷаҳон бозӣ кунанд. гирифтани медалҳои аввалин бошад онҳоро хеле рӯбаланд месозад ва шавқу рағбати беандозаи онҳо ба ин намуди варзиш онҳоро албатта ба амалӣ шудани орзуҳояшон мерасонад.